эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳури тоҷикистон барои расонидани кумак ҷиҳати бартарафсозии оқибатҳои заминларзаи рӯзи 7 декабр ба қурбонгулии Бердимуҳаммадов раис ҷумҳури Туркманистон изҳори ташаккур кардааст. Дафтари матбуоти раис ҷумҳури кишвар мегӯяд, эмомалӣ раҳмон дар номаи унвонии ҳамтои туркманаш аз ҷумла гуфтааст: Қурбонгулӣ Мулигулиевичи ниҳоят гиромӣ аз Ашхобод бо таассуроти бузург аз ҷашни умумихалқӣ бахшида ба бисолагии бетарафии Туркманистон баргашта, мо дар бораи расидани ёрии башардӯстона ба Душанбе ки бо супориши шумо барои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар Тоҷикистон равона шудааст, бо миннатдорӣ хабар ёфтем. Ин дастгирии бародарона кумаки хубе дар кӯшишҳои бартараф сохтани оқибатҳои заминларза дар вилояти Бадахшон хоҳад буд. Кумакҳои ҷонибии Туркманистон фавран ба ноҳияҳои аз офати табиӣ ҳисоротдида равона шуда, барои эҳтиёҷоти аҳолии зарардида ва ҳамчунин корҳои таъмиру барқарорсозӣ истифода мешавад.